Модарон бениҳоят ба ҳиммат буданд, ки фарзандонашон уламо шуд. Бисёрие аз модарон тарбияи фарзандони худро худашон додаанд. Тарбияи қуръонӣ, тарбияи имонӣ, тарбияи ихлос ин аз ҷониби модарон буд. Пас модар, ту модари муваҳҳидаю олима бош ва фарзандҳои худро олиму олима тарбият бикун. Уммати ислом ба занҳои олим ва модарони олима ва муваҳҳида ниёз дорад. Уммати ислом ниёз ба модарони муваҳҳида дорад, ки фарзандҳояшро тарбияти тавҳидӣ бидиҳад. Пас тамоми ҳадисҳое ки далолат ба омӯзиши дин мекунад, тамоми ҳадисҳое ки далолат ба фарзияти омӯзиши ла илаҳа иллаллоҳ мекунад, ба фарзияти омӯзиши усули дин мекунад, ҳамин далелҳо ва ҳамин оятҳое ки Қуръону суннат аст, ки мо дар дигар ҳалқаҳо бисёр зикр намудем, ҳамааш далел ба шумо хоҳари азиз мекунад, ки талаби илм бикунед ва вақти худро ҷудо кунед. Ҳар касе ки мехоҳад дар ҳамин рӯзҳо метавонад ки ҷудо бикунад. Ҳар рӯз 25 дақиқа, агар ҳар рӯз нашавад, 2 рӯз як бор 25 дақиқа гӯш бикунед. Имрӯз талаби илм кардан осон аст, мисли қадим нест ки шумо як китобро бигиред, 5 километру 10 километр роҳ гардед. Не, инчунин нест. Имрӯз як телефон харед ба хотири Аллоҳ, як $100 як телефоне харед, дар дарунаш як барномаи телеграм кунед, ба хонатон ба як тараф гузоред, дар як рӯз 25 дақиқа дарси ақидаро гӯш кунед, агар ба фиқҳ вақт надошта бошед. Агар хоҳед бо 25 дақиқа фиқҳро ҳам гӯш кунед. Ба хотири Аллоҳ ҳаракат бикунед, кӯшиш бикунед. Наход имрӯз мардум натавонанд ки ба хотири Аллоҳ як телефоне харанд ба миқдори $100 ё $200, то ки аз ҳамун дарсҳоро гӯш бикунанд, дарсҳои уламоро гӯш бикунанд, ба як тарафи хона гузоранд, дини худро пеш баранд. Пас хоҳарам, кӯшиш бикунед ки дар рӯзи охират ҳасрат ва надомат ҳеҷ фоидае надорад.